ман аз номи раиси палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон меҳтарам Ҷумъахонзода Ҷамшед Ҷӯйрахон ва аз номи худам таблиғ менамоям ба шумоён барори кор ба корҳои ояндатон муваффақиятҳои беназир орзу мондаам. ҷамоати роҳбарони ширкатҳои истеҳсолии маҳсулоти ватанӣ бо суханронии сардори палатаи савдо ва санъати вилояти суғд субҳи имрӯз соати 10 оғоз шуд ки ҳадафи асосии супоридани сертификатҳои аъзогӣ ба роҳбарони ширкатҳои ватанӣ аз ҷониби палатаи савдо ва санъати вилояти суғд буд. палатаи савдо ва санъати вилояти суғд тасмим гирифтааст ки дар асоси ваколатҳои худ ҳамкориро бо соҳибкорон дар самти зарурӣ ба роҳ монда барои рушди фаъолияти шумо кӯмаки амалӣ худро расонад. роҳбари палатаи савдо ва санъати вилояти суғд ҳамчунин қайд намуд ки дар соли 2019 дар чандин ярмаркаҳои фурӯши маҳсулотҳои вилояти суғд дар шаҳру вилоятҳои кишварҳои ҳамсоя иштирок намуданд ки ин барои соҳибкорони вилоят такуни хубе буд барои рушди ширкат ва пешниҳоди маҳсулотҳояшон. ҳамчунин дар соли гузашта якчанд давлатҳои хориҷ дар вилоят ярмаркаҳои маҳсулотҳои худро баргузор намуданд. аъзогӣ дар палата ин обрӯи ҳар як соҳибкор дар дохил ва хориҷи кишвар мебошад. дар арсаи байналмилалӣ арзо будани ташкилоти муассисаҳои соҳибкорон бо масъулият ва муваффақ будани соҳибкорро нишон медиҳад. дар қисми дигар бошад роҳбари палатаи савдо ва санъати вилояти суғд ба роҳбарони ширкатҳои вилоят сертификати аъзогиро ба ин палата супорид. ҷамъияти дорои масъулият маҳдуди пешсаф як бар асоси қарори раиси палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи рақами 6 аз 18 декабри соли 2019 аъзои палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд. раиси палата дар анҷом омири кулли палатаи савдо ва санъати вилояти суғд муҳаммадҷонзода қайд намуд ки дар оянда ба нақша гирифтан то боз ҳам дар дигар кишварҳо бо молу маҳсулотҳои ватанӣ ярмаркаи фурӯши молу маҳсулотҳои истеҳсолкунандагони вилояти суғдро ташкил намоянд ва аз роҳбарони ширкатҳои истеҳсолии вилоят хоҳиш намуд ки ба сифати маҳсулот бештар таваҷҷӯҳ намоянд. дар анҷом намояндаи ширкати кабири хуҷанд Моҳира Салимзода гуфт ки аъзогӣ ба палатаи савдо ва санъати вилояти суғд дари имкониятҳоро барои ширкаташон боз намудааст. сарфароз аз онем ки ширкати кабири хуҷанд сазовори ҳамон сертификати палатаи савдо ва саноат гардид ва ин ба мо имконият медиҳад ки мо анакнун боз на танҳо дар ҳудуди вилояти суғд ва балки берун аз он низ маҳсулоти худро ба намоиш барорем ба савдо барорем. ин ба мо имконияти хеле калон медиҳад ва мо метавонем дар дигар выставкаҳо низ дар масалан дар осиё ва берун аз он низ иштирок карда бошем. ғаффор Бурҳонов ки роҳбарии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди меваву сабзавотро бар дӯш дорад қайд намуд ки ҳар соҳибкори ватанӣ бояд барои ободии ватан саҳмгузор бошад ва кӯшиш кунад ки барои рушди иқтисоди иҷтимоии миллат заҳмати худро дариғ надорад. охириҳои нав мешавад рафта охирӣ гузаронда корро ба пеш мебарем. шехеле ки ҷаноби олӣ муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар баромадашон қайд мекунанд омӯхтан дар кор дигар давлатҳоям баён шудааст роҳи савдо роҳи фасовка упаковкая омӯхта ҳамин ба пеш бурдан дар кора вохӯриҳои бисёр гузарондан дар кор. Қудратло Раҳматуллоев, Нодири Насимзод, Паёми рӯз.